Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем ки ай ҳаматон миннатдорем. Пеша видеоро сайр кардан номерҳоро барои билет мемонам ки ай соати 8 саҳар то 11 шаба метавонед телефон кунед билет ай ки ҷое ба ки ҷое дар кор боша нархша пурсен ки гирифтаниам бошем бе ташвиш ба дили пур метавонед ки бигирен. Ва баъдан дар ин видео саволҳое ки дар видеои пештара менавистем то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем хостем ки дар ин видео шумода маълумот расонем. Ва пеша комментариҳоро хондан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписатся, лайка бичиқед, мода дастгирӣ беҳад хуб мешава, ай ҳаматон миннатдор мешем. Хуб, мехонем комментариҳоро. Салому алайкум брат, худо ай ту розӣ боша. Писари ма 17-солаи метавонад ай Москва ба Красноярск бирава бе доверенност. Ай Тоҷикистон ба доверенност омада буд. Метавонад рафта? Бале бародарҷонам, вақте ки бигем внутренний парвоз мекуна, доверенност дар кор неста, бе ташвиш ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша метавонад ки парвоз кунад. Салом бародар Абдулло, ба саволи ман ҷавоб тен, документ интизорум. Бародарҷон, мара 2 штраф кардагиянд. Якум бор қабидан штраф 5000 гуфтанд, ма пул надоштам, мара 2 моҳ вақт доданд. То ҳозира наспурдам, яъне 3 моҳ мешава. Баъд бо қапидан боз як штрафи дига кардан, ма яъне ки 2 штраф шидагиай. Хулосаи гап, якум штрафа наспурдагиам, штрафи дуюма спурдагиам, чекша додагиам. Ма штрафи аввала чӣ хел кунам, мегуфте роҳи ҳалша. Супориданаш ҳама вақт хубтарай. Госуслуга муроҷиат мекунӣ, ҳамо квитансияро бигем вастанавид мекуна ва иншаллоҳ бе ташвиш месупорӣ. Ҳама вақт супоридан хубтарай. Салому алайкум акаҷон, ответен ҳамида илтимос. Ай рӯи симкарта депортатсия шидан мумкин аст ё не? Ва алайкум салом бародарҷонам, бале, ай рӯи симкартарам депортатсия кардан мумкин аст. Ҳастай симкартаҳо, ҳастай тарифҳое ки 45 рӯз бигем кор ки намекуна киштагиай, симкарта худаш автоматӣ ҳар рӯз 15 рубли омадан мегира ки баъдан қарздор мешава. Бигем ай рӯи ҳамин сабаб депортатсия мекунанд. Ба ҳар ҳол пешай рафтан симкартатонро пул монед ё ки бикишенша, баъд парвоз кунед, хубтарай, баъд дили пур мерен мебинед. Чиба билет қимат шидестай, сабаб чист? Бародарҷонам, дар ҳама ҳолате ки бигем одам бисёр парвоз кунад, билет қимат мешава. Агар ҳозирам ки ай Тоҷикистон одам бисёр биёя, билет бо ай Тоҷикистон қимат мешава. Аз сабабе ки айни замон ай Россия ба Тоҷикистон одам бисёр рафтестай, самолётҳо уже пассажирои хичонат доранд, бигем ай ҳамин сабаб қиматай. Салому алайкум акай, Владивосток ба Москва мерам, ягон бояд граница гузарим ё не барои патент? Илтимос ҷавоб дем. Бародарҷонам, агар патент дошта бошем, метавонед ки перевод кунед. Агар ки надошта бошед, граница прескард мекунед ва патент мекунед. Хоб, ҳамин қадр савол боқӣ. Паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед, боше ҳама вақт, миннатдорум. Ва саволҳо боша метавонед телефон кунед, пурсед ё ки дар комментария нависед, ҳаракат мекунем, ҷавоб гардонем, бошем.